ва ҳосилот низ омоданду ба майдон мебароянд ва акнун мо шуморо дерби минтақаи Кулоб ки натиҷа чӣ гуна хоҳад буд ҳоло ҳайати дастаи равшан рӯи экранҳои мо шумо пайдо мешавад ки дар идома албатта мавсими гузашта дар оғози мавсим сармураббии дастаи равшан буд албатта дар назди ӯ ҳадафу мақсад низ гузошта шуд ки дар бозӣ бо Истиқлол ва дар бозӣ бо Бахш қайд гирад ва акнун мебинем ки имрӯз муқобили равшан чӣ гуна ҳосилот бозӣ хоҳад кард ва бозигарони дастаи ҳосилот аз маркази майдон бозиро шурӯъ мекунанд. мо шумо бошад зуд ба ҳайати дастаҳо мутаваҷҷеҳ мешавем. натиҷаи мусовӣ 2-2 хотима ёфт. баъдан дар даври чаҳорум фурсат пайдо мешавад барои бозигарони дастаи бохт аз эсқат, аммо дар идома мебинем ки ғалаба бар дастаҳои хуҷанду ғалаба бар дастаҳои ҳоло ҳисоб кушода мешавад аз ҷониби бозигарони дастаи равшан. ҷон наметавонад ки ҳамин фурсатро бартараф кунад. бинед ки Шеридин Бобоев чӣ гуна суръати баланд дошт, паси ба канори рости майдон ва аз миёни дифоъгарони дастаи ҳосилот ҷаримаҳо инҷо бартараф мекунад Бахтовари Хуршед, дифоъгари дастаи равшан ва як фурсати дигар. фурсат пайдо мешавад барои бозигарони дастаи равшан. бо суръати баланд ба пеш ҳаракат мекунанд. имкони задани зарба аз зарбаам зада мешавад ва гол баробар кунад. фикр мекунам ки то ҷои натиҷаи ин бозӣ барои дастаи ҳосилот низ бисёр зарурӣ ҳам ҳаст. бинед ки чӣ гуна пас анҷом дода шуд, чӣ гуна инҷо бо як зарбаи худ тӯбро ҳуҷуми дастаи равшан тавассути канори рост. Шеридин Бобоев суръати бисёрам баланд дорад. бояд мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳамин фурсат. Шеридин зарбаи ӯ ва тӯбро дошта мегирад инҷо. як зарбаи дигар ва Ислом Зоиров тавассути канори рост кӯшишҳои бозигарони дастаи ҳосилот партов ба дохили ҷаримаҳгоҳ. фурсат пайдо мешавад ва инҷо ба тӯб расида наметавонад. ин навбат тавассути канори чап ҳуҷуми дастаи равшан. бояд мутаваҷҷеҳ мешавем фурсат пайдо мешавад барои онҳо ва Далер Азизов бо самту ва акнун бибинед ки инҷо бозигарони дастаи ҳосилот пас аз кӯшишу талошое ки доштанд билохира тавонистанд ки тӯбро ҳуҷуми дастаи ҳосилот буд. зарба зада шуд ва инҷо хост ки ҳамин фурсатро бартараф кунад Аудри Йола Зепата, аммо тӯбро ба дарвозаи тими худ зад. фурсат пайдо мешавад барои бозигарони дастаи равшан. пас ба самти Азизбек Аитов. зарбаи Азизбек ва инҷо баландтар эълон шуд. кӯшишҳои навбатии бозигарони дастаи ҳосилот. оё инҷо қоида бозӣ вайрон шудааст ё на? бояд мутаваҷҷеҳ мешавем. бозигарони дастаи ҳосилот онҳо дар нимаи дуюм бисёрам фаъоланд. имконият ҳаст. биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. зарба ва инҷо натандон зарбаи тӯбро дошта мегирад Далер Азизов. ва тамом тамошобинон азиз, равшан бо ҳисоби 2-1 тавонист ки ҳосилотро дар дерби минтақаи Кулоб шикаст бидиҳад. ҳосилот анҷом ёфт дар инҷо дар Кулоб арена. гузориши мустақим хешро ба анҷом мерасонем. сеҳатманду пирӯз ва дӯстдори футбол бибинед. хайр.